صندوقچه زولبیا، سلسله فیلم تصویری. سلام منیژه. هوا خنک شده باشد هم، ولی وفادار خانه خودش را ندارد. تو بهترش خانه ما بیا. پدرم در خانه اند، با ما یاری میدهند. خوش دоночаҳои ман, дар кадом кор ёрии ман лозим будааст? амакҷон, ҳаво хунук шуда бошад ҳам, вале вафодор хонаи худаш ро надорад. мо хостем ки бо ёрии шумо барояш хонача тӯҳфа кунем. офарин ба шумо. бачаҳои хуб ҳамеша ғами дӯстонашонро мехӯранд. ман албатта ёрӣ мерасонам, аммо фикри хубе ба сарам омад. ҳам барои дӯсти шумо хонача месозам, ҳам ба шумо тарзи сохтанро нишон медиҳам. ва калонтар ки шудед, худатон барои паррандаҳо хонача месозед. боз ба шумо баъзе аломатҳои геометриро мефаҳмонам. кадом аломатҳоро амакҷон? шумо кашидани расми секунҷа, чоркунҷа ва доираро медонед. имрӯз онро дар амал нишон медиҳам. мо аввал дар коғази оддӣ расми хоначаи вафодорро мекашем. баъд онро аз картон месозем ва дар охир барои ҳавлӣ баромада аз тахтаву фанер онро месозем. кани бежанҷон, 1, 2, 3 ҳамагӣ 9 то варақи ғафси картонӣ биёр. амакҷон, барои чӣ 9 тоам? ҳозир мефаҳмонам манижаҷон. масалан, ин хона чанд паҳлӯ дорад? 4 то. хуб, боз фаршу сақф дорад. мешавад 6 то. хуб, боз аз болояш аз ду тараф бом пӯш дорад. мешавад 8 то ва ҳамаашон ба шакли чоркунҷа. ва боз бом аз ду тараф ба шакли секунҷа маҳкам мешавад. хуб, ҳоло ба кор шурӯъ мекунем. ҳар кадоми мо 3 то варақи картонии чоркунҷа месозад ва баъд онҳоро бо ҳам мечаспонем. чӣ тавр амакҷон? агар онро ду тақсим кунем, секунҷа намешавад ку? офарин доночаҳо. ман ҳозир ба шумо нишон медиҳам ки чӣ тавр мешавад. агар шумо аз нуқтаи охири боло ба нуқтаи аввали поён хати рост кашида онро буред, аз як чоркунҷа 2 секунҷа сохтан мумкин. ана ин тавр. хуб, аз пайи кор мешавем. хеле хуб. қариб ҳама чиз тайёр. фақат як чиз монд. кани бежан, қалам ва паргорро бидеҳ. паргор чӣ лозим аст падарҷон? ман фаҳмидам. ман дар расм дида будам. амакам ба шакли доира дари хоначаи вафодорро месозанд. манижа дуруст мегӯяд. кани биёед акнун онҳоро бо якдигар часпонем. бубинем ки чӣ сохтем. акнун бежанҷон, рафта аз анбор арра, болға ва мехчаҳоро гирифта ба ҳавлӣ биёред. ман чӯбу тахтаҳоро омода карда хонаи воқеӣ месозем. бежан, шумо чӣ кор мекунед? мо ғами туро мехӯрем. бароят хонача месозем. ташаккур дӯстонам. хонача барои ман. хонаи аҷоиб, гарму роҳат. вафодор,
туҳфаи мо ҳоло тамом нашудааст. Мо бароят суруд ҳам мехонем. албатта. сарчаи хушбахти хонаи зебо дори, барф борад ё борон, асло парво надори. Дарунакаш аҷаб гарм, ҷои хобат аҷаб нарм. Деворҳояш чокунҷа, пеши бомаш секунҷа. мо ба Сурайё ваъда дода будем ки расмҳояшро тамошо мекунем. дуруст рафтем вафодор. моро Сурайё интизор аст. Чубояшун хати рост, медони